Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе сити. Хоб дӯстон, имрӯз як хонаи дигар фуруши аст дӯстон, дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, бозори Балх, деҳаи Ҷӯйбодом, 2 километр аз бозори Балх болотар дӯстон. ин аз стена деволаи сар мешавад дӯстон то фасаде ки зад то ҳамонҷо. ози медароем пони маълумоти хонара медиҳем дӯстон, номерои соҳиби хонара мемонем. Дар поёни экран занг мезанем дӯстон, кадоме чизе нафаҳмид маълумоти пуррара соҳиби хона медиҳад. то охири видеоро тамошо кунед, лайк монед, мнениятонро дар комментария нависед. хоб нашуд кӯчаи кушоди калон аст дӯстон. медароем ба даруни хона. бисмиллаҳир-раҳмонир-раҳим. болои дарозаи пластикадаги навес. хоб гуфтем хона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, бозори Балх, деҳаи Ҷӯйбодом, 2 километр аз бозори Балх болотар, назди мактаби нав, масҷиди ҷумъахонӣ дӯстон. 5 сотиқ замин аст, 3 дар хона, 2 та ҳамом, 2 бочкаи яктона дорад дӯстон. Якто дар ҳамин ҷо, дигараш ва дар он ҷо дӯстон. ғишти пухта қатъи хонао бардошта шудааст. септикай 120 квадрат опуши хонаҳо дӯстон. оз як хонаоро мебинем. хонаоро нав ремонт кардагиан. нашуд об дӯстон ватапровод шо сирас гап мезанем ки свет проблема нест. об чӣ хел аст вазъияташ? 2 та ватапровод иҷадай, 2 та ватапроводи дигар дар он тараф. якташ ои временкае дӯстон, яктаи дигараш соатакӣ. беғаз аз бучка, бо бучка аст дӯстон. просто оби пастаянкаш камтар напори сис меояд. оби соатакиш саҳар бегоҳ напори сахт дорад, бо плюс бучка дорад. бучкае ки 1,5 тонна аст ва 1 тонна. якм ростаки як хона мешавад. хонае ки 4 ба 6. ремонтош нав кардагиан. абой болошам хе рамка фигура. полиш чӯб тахта аст дӯстон. хонаи калон 6 ба 4 гуфтем. дари оҳанӣ. хоб инҷо мебинем дӯстон, ҳоҷатхона дорад. ҳоҷатхонае ки поликафел, ҳоҷатхонаи дроз, заминае ки болош пластик, та кафел, таҳу баро. аз ин тараф ҷои душевой, термикс, стиральная машина. ин чизо меистад дӯстон. инҷо дӯстон кухня. та пол чӯб аст. кухня аст. инҷа як кат мебинем дӯстон, кати 3.5 ба 3. ба 3 аст. тагаш дӯстон падвал аст.
тагаш подвала ҳамин тароҳ дора медароем тамошо мекунем такшам. таги 6 ба 3 аст дӯстон. 6 ба 3 чизоша мегиранд. ин системаи ки тайёр кардагиам барои банкаву чизмонӣ маҳсулотмонӣ, ин чизҳо ҳамаш меисад 6 ба 3, баландиш 3 ва 2.5. шкатур кардагӣ. ана ин ватапроводи дигараш дӯстон. Гир ба гирди ҳами агароти кардагиам дӯстон ҷуворча аст. гир ба гирд. хоб 1.5 ба 9 метр, 9 ба 1.5 дӯстон. як калидори дароз, болаш пластик, пол нейлон. се трезаи чӯбӣ дӯстон аз тарафи хоб якум хона 2.70 ба 4.5. рангбор кардагия дӯстон. тамом полошон ҳамаш нейлони дарои чӯбӣ. ин хонашам ҳамин размер 2.70 ба 4.5. ду хона дар ин ҷо будааст дӯстон. ростаки ҷои душвой мешава шкатур кардагиай не окошка. инҷа ҷои сауна мешудааст дӯстон. ҳама шкатур кардагӣ, сантехникӣ, ҳама чизош кардагӣ, простаки тайёр кардан дар кор дӯстон. яъне ҳама чизош ҳаст. сантехникӣ, ҳама турба, ҳама чизо ки зарондагия. ду дархона дар ин ҷо дӯстон. ҷои душевой гуфтем. як дархона алоҳида дар он тараф ба навор гирифтем. хоб аз ин тараф дар ҳавлӣ як агароти карон гир ба гир нехе агратка гирифтагия дӯстон. ва он бочкае ки мебинем дӯстон 1.5 тонн дар анамин ҷост. дигараш 1 тонн. гир ба гир ҷуборчае ки мебинем аст. хонаҳо ҳама ба кирпичи сурх бардошта шудааст дӯстон. ва як ҷои гардироб дорад дар пеши дарвоза. холӣ аст. хоб як бор дига такрор мекунем дӯстон. номерои соҳиби хонаро мемонем. ҳамин номерҳода занг мезанед, ҳатман бо тамос мебароянд ба шумо. ноҳияи рӯдакӣ, деҳаи ҷӯйбодом, бозори балх, 2 километр аз бозори балх болотар дӯстон, назди масҷиди ҷумъахонӣ, мактаби нав. 5 сотиқ замин, 120 квадратный метр общий, 3 та комната, 2 та душевой, 2 бочкаи 1 тонна ва 1.5 тонна ришти пухта қатихона бардошта шудааст дӯстон. септик. нархи хона 450 000 сомон муомилаам ҳаст. хариду фурӯш ба асъори миллӣ ба роҳ монда мешавад. номерои телефон барои тамос 555 53 84 86
як номери дигар аст дӯстон. Ин номераш WhatsApp ҳаст, метавонед ба WhatsApp нависен дӯстон. 93 461 4 WhatsApp имо дар ин номер ҳаст дӯстон. хоб кадоме ки чизе нафаҳмед дар комментария дар таги видео нависед дӯстон. нашуд реклама дар болои экран номер ҷойгир шуда занг занед, ҳатман кӯмак мерасонем. раҳмати калон барои диққат.